бо зиёд шудани талабот ба ниқобҳои тиббӣ дар ин ҷо тасмим гирифтанд истеҳсоли онро ба роҳ монанд. ниқобҳои духти корхонаи кооператор дар Кӯлоб нархи ниқобҳоро аз 5 то 2 сомонӣ поин овардааст. вале раҳбарияти ин корхона мегӯяд, агар давлат дастгирӣ накунад, эҳтимол дорад зарар бинанд. вақте ки мо калкулясия кардем, як ниқоби мо беналу беандоз 1 сум 56 тин мешуд, ташкил мекард. ира нигоҳ накарда мо ҳамин фикра кардем, ниқобдузиро сар кардем. ба дастраси муштаракҳо 1 сомонӣ мо ниқобро додем. он сабабе ки мо хоҳиш мекунем ки ҳамин дар вақти андоз агар ҳамира хушккунан чика мо ниқоб духта наметонем. кормандони ин коргоҳ барои ҳар ниқоби духтаашон 20 дирам ҳақ мегиранд. ниқобҳои ин коргоҳ дар дорухонаҳои шаҳр 2 сомонӣ аст. панҷшавии коронавирус дар ҷаҳон талабот ба ниқобҳои тиббиро зиёд кард. ҳарчанд дар Тоҷикистон то ҳол вируси нав ба қайд гирифта нашудааст, вале сокинон аз ниқоб ва маҳлулҳои беҳдоштӣ истифода мебаранд. вақте ки ҳами касал овоза шид дар ҳами шаҳр мо баромадем, дар аптека ҳамин ниқобҳоро 5 сомонӣ гирифтем. вақте ки дар мо худмон кора сар кардем, ниқобҳо уже ба 2 сомон хам бид, ба ҳамин чиз омад, поён шид, нархаш хам бид. харидорони ниқобҳои духти Кӯлоб соҳибкорони Душанбе ва минтақаи Бохтар ба ҳисоб мераванд. дар ин коргоҳ дар як шабонарӯз то 2500 ниқоби тиббӣ истеҳсол мекунанд. ниқобҳои духтаи кооператор дар Кӯлоб аз дока дар 4 қабат омода карда мешавад. маҳдуд шудани интиқоли молу коло аз хориҷи кишвар камбуди маҳсулотро ба миён овардааст. ана ҳози то ҳад инкон нигоҳ кунем ки мумкин ай рӯза се рӯза дига мо духта натонем, барои сабабаш ки дар дока намеёвем, дига резин намеёвем. ҳамин чиз дар шаҳри ҳамин Тоҷикистони худмон нест. дар Тоҷикистон тибқи иттилои расмӣ беш аз 10 корхонаи хурду бузург ба омода кардани ниқобҳои тиббӣ машғуланд. бино ба иттилои мақомоти тандурустӣ, ин коргоҳҳо дар як рӯз аз 5 то 30 ҳазор ниқоби тиббӣ истеҳсол мекунанд.